Салом, духтарои аҳли гурӯҳ. Духтаро, шумода имрӯз ма дарси бабочка, остини бабочкара нишон медиҳем. Духтаро бо диққат гӯш кунед. Дар инҷа порашам ҳаст ва чӣ хел ма бабочкара мисол тайёр кардам, навор гирифтагим. Духтаро, остини мо бабочка ин хел кушодакай остинаш. Анака аҳамиятия нигоҳ ки инҷаш камтар боло мера. Неки дар дасти клиент инҷаш ки часпида места, инҷа болоравиш наметова. И хато нестай. Барои чи боло мера, ташвиш нашавен дар вақти духтан духтаро, барои ки резинка пидагия ба ҳар ҳисоби и боло мерава. Ана духтаро, и рости гап и кирта дар манекен камтар майдатаракай ба зур пушондем. Фақат дар инҷаш майдатарагӣ кард. Ана остини мо духтаро нигоҳ кунед. Ҳаста ки бабочкара инҷаша бисёр мекунанд, болошуда хел туп мекунанд. Ӯ хелиам мешава. Мешава ки резинаш то иҷа рафромадагиай. И хелишам туғрияй. Ҳар кас да ҳар хел мақулай. Аммо камака камҷада гирифтем, барои ки резинаша сахт кашидагӣ нестем. Баъд украшения мекунанд хучон. Рости гап ман қати украшения қачақа нестам. Барои ҳамиқа хучон баъд украшения мекарда будем. Мана остини дигариш. Мана нигоҳ кунед. Кирта мана инҷа ченки боша, духта кирта ченки боша, киртара қафоравӣ намемона. Мана бари синаш. Мана вытычкои релефниш. Мана хе духтаро. Ягон ҷош кашол нест духтаро. Ана ки видеора то ахша тамошо кунед духтаро, тарзи поракунӣ ва духча ма дар шумо нишон медиҳем. Салом, духтарои аҳли гурӯҳ. Духтарои аҳли гурӯҳ. Ҳозир мо бо шумо якҷоя дарси имрӯза остини бабочка мегзарем. Бабочкара пораша. Ма шумода аввал дар коғаз нишон додум. Ана ки дар материал ҳозир тарзи кашиданша и бириданша ва чӣ хел духтанша, чӣ кор карданша ҳамаша дар ҳамҷа ҳозир мефаҳмонам. Духтаро, бо диққат гӯш кунед. Остини бабочка дар рӯзиша мегирем. Назия ма 57 бидагиш омад. Тайёриш 47-ай. 47-45 бояд тайёриш биёяд. Мана ай боло 13 сантиметр поён мефурем духтаро. Ҳамихел 13 сантиметр хат кашида як хати рост мерем. Ҳамаш як хел 13 сантиметр. Баъд духтаро, ай ҳами боло бо 2 сантиметри остинтон ёвен аввал. Мана ҳамихел тақсимш мекунем. И 2 сантиметр шумо бидонед ки иҷа мақсад барои банди даст. Мана ҳамихел духтаро. Кушодиша мегирем. Кушодиш тайёриш ай духтараки мо 18 сантиметр. Камакак чиқитаракш бидӯзем мешава 20 ма 2 сантиметр зиёдтӣ гирифтам. Иҷара метавонем ки духтаро ҳам вақт кушод беста ба мани танг карда биёем мешава, но иҷа беста. Запас дар кора бо метавонем ки чиқитаракш бидӯзем. Ана баъд духтаро мана ми хата, бара ми хат бояд бичаспонем. Мана хел. Я остине мекашем ки остини ман ҳар дафъа остинкаша нишон медодам ки тарафи поён мерафтем. И остинда хел намебиём. Хеле остин намекашем. Мақсади гап ки аз ҳами боло мо бояд остини ман хел бо ранги волнисида камакак ман хеле бояд биёяд. Анам хеле бояд биёяд. Ҳозир ҳамия чен мекунем ки чанд омад. Як хати аввал ай 2 сантиметр чен кардагитон то иҷара чен мекунем 21 ада тақсим мекунем мешава ина 10 ина 10 мемонем мубайна хат мекашем. Ина имҷара ма як хати рост ки кашидем ва болошам хел мурмура карда то поёна ман хел мерем. Мана хел остин шид. Остина аҳамият додем чӣ хеле. Баъде ки остина иҷаша ёфтем, ай ана ҳамиҷа чен мекунем чанд сантиметрай. Мана ина қариб дидем қариб 12 шидай. Мана имҷарам ровно 11 намемонем. Некая бодга чен кунем. Бо қариби ки 12 шидай. 11 ровно 12 мекунем як бора. Манам хел духтаро. Манами гирди ҳамиҷа қати ҳамия мечаспонем. Манам хел гирдак меша. Исиш боша. Боло кунҷа боша. Метавонем ки барои слишком нуки ҳами боло чоркунҷа шакл наиста. Шумо духтаро метавонем ки ҳамира ростак хеле камакак хеле кашем. Мана метавонем хеле биёем. Неки вақте ки хоҳем ки анами болои китф сари китфаш хеле ранги фонарик беста духтаро. Шумо анамира чоркунҷатарак бикашен. Мана хел чоркунҷатарак бикашен. Ана хел меша. Аҳамият додем 2 хатай. Мана иш неё иш. Ҳозир мо ранги иш пора мекунем. Ранги пора мекунем болои пеши китф хеле чоркунҷа меистада мақсад.
мана шакли остина нигоҳ кунед чӣ хеле шид. Манамҷа мебинед мана то хурда манам хе мерем. поёнша бошад духтаро. размери поёна мемонед чанде даҳни остинтона. Нама ҳозирда 14 мегирам. И ҳамаи қатъия мечаспонем. ана аҳамият додем ака. Анака гӯш кунед. Боя бурга чен мекунем барои таи кашаш 20-21. Инам ҳаққи духтиш қатъи мемонем. ҳозирда нама мемонам. Истарак омадан мегирам. Дидена чанд қад ҷинҷак мебиёяд. Бас аша. Ана ҳозир ира мебарем, анами ҷое ки хат кашидагием ку расечка мемонем. Анами қачасти айсини дирин флизелина дублирин якҷоя клей мекунем. Агар хоҳем ки остин слишком пӯш набеста, аввал флизелин клей мекунем, баъд болои флизелин дублирин клей мекунем клеюши. Агар ки не метавонем просто як дублирини хича тоқа клей кунем. Али гурӯҳ бо як чиз дига и духтарак ҳамсоя духтарак остинша клеюш мехостай. Айму байни ҳамиҷа анами хати кажагӣ майку байнша ёфтем, ана байна ёфтем, ду тақсим када мобайни ҳамиҷада полукруг рафтам ана камакак. Поёнша чанде ки шумо хотам кушодтарак монен. Баъд духтаро хушрӯ мана и хате ки кашидем ку мана 10 сантиметр ки 11 ё 13 мондем. Ҳамиҷара духтаро камакаки камакак расечка монен, нуки қайчитон қати ки бидонен анамиҷа то ҳамиҷара бояд мо дублирин монем. Баъд байншам сразу духтаро биёвен. Манам хел. Нигиное ки нигинадор боша гирдобагирд нигиноша 1 сантиметри ҷудо мекунед духтаро. Баъд манам хел кушода мана то нами дарзое ки бридагие ку то ҳамиҷара поёнтарак даже камакак 1-2 сантиметр айми дарз поён фуромада шумо бояд дублирин клей кунен. Анам хел бояд дублирин аввал флизелин клей кунен. Агар хоҳем ки остинтон чӣ қа шох иста аввал флизелин клей мекунен духтаро. Баъд дублирин ай болои флизелин дублирин. Барои ки и сахт меиста намедара на ҳичи. Флизелин ранги чӣ мешава вақте ки ду бор бушӯем духтара ранги пахта мехеза. Барои ҳамин духтаро аввал флизелин баъд дублирин ай ҷои расечкотон поёнтарак камакак фурорен барои ки мо вай медавонем резинка медавонему и ҷоҳои бридагӣ барои ду қатор зборкае ки мо чимчимак мекунем барои ҳавая. Шумо бояд бидонем ки ай ҳамиҷа сар меша чимчимакотон. даракои аҳли гурӯҳ остини бабочка гуфтем ки остини бабочкара тарзи духтанша чӣ хеле медузем пораша нишон додум духтаро. Анака флизелин аввал мечаспонум флизелинтон ҳамиҷара баъд ай болош дублирин. Мана флизелин мечаспонум баъд ай болош дублирин духтаро. Бо диққат нигоҳ кунед духтаро, нигоҳ кунед. Як қатор флизелин часпондум, як қаторига манам хел дублирин. Анакун ира манам хел утюг карда байнша меёвем. бо утюг анхе байнша меёвему. мана духтаро байнша ёфтем. Анака резина чӣ хел мечаспонем. Мана бояд мо ҷинҷака ай анамиҷа ду қатор бояд бидавонем. Манхе ду қатор аввал зборка медавонем. баъд ай поёни зборка 1 сантиметр поён штоб риштатона нақапен чанд қашмода маъқула духтаро резина ҳам хеле мегирем. манам хел агар хоҳе ки сер чимчимаки баъд биёя май дакш мегирен. хоҳем ки чимчимакиш камтар биёяд духтаро бо камакак дарозтарш мегирен. Ана ҳамаи поён 1 сантиметр монда то анамҷара резина чӣ хеле медузем. Як бор ай и тарафш медузем, дуюм бор ай у тарафш медузем. заклепкотоно фуромӯш накунед. ана духтарои аҳли гурӯҳ ман резинкаро часпондум. Резинкаро қамайда набирдам, сахти баъд накашидам барои сер чимчимак дар боло туп наёя. Камтар чимчимакаш банди даста буфуроя камтар мондум. Ай манам хеле шид ду қатор зборкама давондум. Ина расечкара мондум. дарзма духтум. Як пара утюг мекунам ӯзам дарзма. Манам як пара утюг мекунам аввал. лави остинам. мана духтаро остинои ма тайёр шид. ҳозир як чимчимакша мекашем таи каша брида остина мечаспонем. ана духтарои аҳли гурӯҳ бабочка тайёр шуд. манам хелай мана бинед. оле мумкин ки даже бо чимчимакаш бисёртар шава. вақте ки мебардорем духтаро манам ҷаш камакак боло мера
байнаш вай дар даст ба хушрӯ местай, чӣ гап нестай. Хато кардагӣ нестин духтаро гарам хеломат. Агар ки остини тангак хоҳен, мақсад бо анаҷара хеле тангтар мекунем, ҳамунҷа кашиш ки мо байнаш боло рафтагия бо вапше наметавон. Таи кашоз мебарем, остина мечаспонем.